Салом, бинандагони азиз. Барномаи Ахбори Озодӣ бо хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон тақдими шумо мешавад. Имрӯз панҷшанбе, 26 август. Абдулло Ашуров ҳастам дар хидмататон. Ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯъҳои барномаи имрӯз. Фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ дар Тоҷикистон мегӯянд, даъватҳо барои пайвастан ба гурӯҳҳои мухолифи Толибон дар Афғонистон қонунӣ нест. Мустақим рафта наметавонад, чунки ҷиноята сарҳадро убур мекунад. Ҳомиёни ҳуқуқи муҳоҷирон мегӯянд, занозании муҳоҷиронро гурӯҳҳои манфиатдор ташкил мекунанд ва муҳоҷирон бояд ба иғво дода нашаванд. Қонун зидди иттилои бардурӯғ ё фейк дар Қирғизистон худ аз роҳи тақаллуб қабул шудааст. Ман компютери худамро хомӯш накардам, ҳамкоронам ба ҷои ман овоз доданд. Як ҳавопаймоии низомии Русия шаҳрвандони Тоҷикистонро аз Афғонистон берун овардааст, вале шумораи онҳо дақиқ нест. Вазорати дифои Русия эълон кард, ки ҳавопаймо рӯзи 25 август дар шаҳри Ҳисори Тоҷикистон фуруд омад. Як рӯз пеш Вазорати дифои Русия хабар дода буд, ки 4 ҳавопаймои низомии ин кишвар аз Афғонистон беш аз 500 нафар, аз ҷумла шаҳрвандони Тоҷикистонро берун меорад. Толибон гуфтанд, ки то 31 август бояд ҷараёни аз кишвар берун шудани хориҷиҳо поён ёбад. Пештар сафорати Русия дар Кобул гуфта буд, ки ба фарқ аз намояндагиҳои дипломатии кишварҳои Ғарбу Аврупо, садҳо ҳамкори онҳо корашонро дар Кобул идома медиҳанд. Аз замони шурӯи кӯч додан аз фурудгоҳи Кобул, Амрико ва ҳампаймононаш наздик ба 90 ҳазор касро аз Афғонистон берун оварданд. Дар пасманзари таҳаввулоти Афғонистон ва шакл гирифтани як сангари муқовимат миёни корбарони тоҷик дар шабакаҳои иҷтимоӣ баёнияе нашр шуд, ки дар он гуфта мешуд, як гурӯҳ аз ҷавонони шаҳри Кӯлоби Тоҷикистон хостори пайвастан ба размандагони Панҷшер шуданд. Таҳлилгарон мегӯянд, ин даъват зидди қонунҳои Тоҷикистон аст, чун метавонад чанд соли ҳабсро низ дар пай дошта бошад. То куҷо тасмими ҷавонон барои пайвастан ба размандагон дар Афғонистон ҷиддӣ аст ва мақомот дар ин бора чӣ мегӯянд? Ҳамкорам Барот Юсуфӣ гузориш медиҳад. Хабари омодагии як гурӯҳ аз сокинони минтақаи Кӯлоб барои рафтан ба Афғонистон ва пайвастан ба ҷабҳаи Панҷшер дар шабакаҳои иҷтимоӣ сару садо ва ҳамовозӣ ба бор овард. Муаллифони ин паём гуфтаанд, барои иҷрои нақшаи худ иҷозаи раҳбарони кишварро дархост карданд. Мақомоти расмӣ ин падидаро шарҳ намедиҳанд. Бо вуҷуди сару садоҳо ҳеҷ яке аз паҳнкунандагони ин паём ҳозир нашуд ҳадафи худро шарҳ диҳад. Аммо раиси Ҳизби Демократи Тоҷикистон Саидҷафар Усмонзода мегӯяд, роҳе ки ин ҷавонон пешниҳод кардаанд, зидди қонунҳои кишвар аст. Мустақим рафта наметавонад, чунки ҷиноята сарҳадро убур мекунанд. Онҳо метавонанд фақат ба таври қонунӣ ба артиши давлатии мо ворид шаванд ва дар ҳолати кӯмак хостан аз тарафи давлати Афғонистон, давлати мо метавонад расман инҳоро ҳамчун ёрии башардӯстона, яъне ҳамчун нафарое ки мехоҳанд биранд дар он ҷо ҷанг кунанд, хуб ба Панҷшер хуб равона кунад. Лекин ин бояд як ба расмияти давлатии дипломатӣ бояд дошта бошад. Ин нест, ки мо ҳамун дарёро убур кунему дар он ҷо хуб бигзарем, дар он ҷо ҷангасар кунем. Бархе аз коршиносон пайдо шудани чунин довталабонро ба эҳсосоти миллӣ бастагӣ медиҳанд, вале онро дахолат ба умури кишвари бегона мешуморанд. Ҳукумати мо ба корҳои дохилии дигар давлатҳо дахолат намекунад ва аммо ин як ҳушдор ба толибон аст, ки пеш аз оне ки сари тоҷикони, сари ҳаммиллатони мо дар он сӯи Ому, ки ҳукуматро имрӯз ба тариқи зур ғасб кардаанд, ягон ниятҳои бад махуф дошта бошанд, андеша кунанд, ки ҳар амалкарди онҳо бепосух намемонад. Изҳороти ҷавонони Кӯлоб чанд рӯз пеш аз он садо дод, ки раиси ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 25 август гуфт, кишвараш эҳтиром ва риояти ҳуқуқи тоҷикони Афғонистонро тақозо мекунад. Вай афзуд, тоҷикон 46% аҳолии Афғонистонро ташкил медиҳад ва кишвараш ҳукуматеро эътироф нахоҳад кард, ки ба ҳуқуқи ҳамаи мардуми Афғонистон эҳтиром қоил набошад. Сару садоҳои ҳимоят аз ҳуқуқи тоҷикони Афғонистон дар ҷомеа низ шунида мешаванд, вале мардум дар ин бора андешаҳои гуногун доранд. Панҷшер ҳамаш миллати тоҷика, ӯро агар бояд ки як дастгирӣ кардан дар кора. Ман намедонам, дар Вай ҳукумат қади боша ё ки бачаҳо всё равно мумкин бираванд. Дар вақти ҷанги шаҳрвандӣ ба мо ёрдам доданд, моро метавонем ки ба ёрдам. Ғайр аз маслиҳат дига феълан чизе дар кор нест. Уҷо ба ӯ мардум тамоман куллаш аз ҷанг хаста аст, куллаш дар гурез аст. Ана шахсан ман худам омада ҷанг ма омадам иҷа паноҳ бурдем. Дар Тоҷикистон ниҳодҳои омӯзиши афкори умум фаъол нестанд, вале бегузориши онҳо низ ба назар мерасад, ки Афғонистон ба яке аз мавзӯъҳои рӯз табдил ёфта, мушкилоти дигари рӯзафзуни мардум, аз ҷумла болоравии нарху наво ва риояти ҳуқуқи инсонро дар ин ҷо ба пасманзар табдил додааст. Ҳомиёни ҳуқуқи инсон дар Русия мегӯянд, афзоиши занозаниҳои оммавӣ миёни муҳоҷирон ҳадафҳои муайяни сиёсӣ дорад. Ба ақидаи онҳо, бархе аз кашокашҳои гурӯҳӣ миёни қирғизҳову тоҷикҳо ё чеченҳову узбекҳо дар Русия ба маъракаҳои интихоботии парлумонии ин кишвар вобаста буда метавонад. Ҳамкорам Мирзонабӣ Холиқзод масъаларо бо чанд ҳомии ҳуқуқ дар миён гузошт ва ҳоло бо мо дар студия аст. Мирзонабӣ, аз суҳбатҳои шумо чӣ назару ақидаҳое пайдо шуд? Абдулло, бале, дар суҳбат аксари ҳомиёни ҳуқуқ ба худи муҳоҷирон мегӯянд, воқеан қисми зиёде аз ин кашокашҳо ба баҳонаи ночиз сар мезананд ва афроди онҳоро ангезиш медиҳанд, ки ба худи муҳоҷирон пайванди камтарин доранд. Маъракасозӣ будани онҳо сабаб шудааст, ки ҳоло занозании муҳоҷирон ба яке аз мавзӯъҳои доғи матбуот ва баҳсҳои телевизионӣ ва ҳам интихоботӣ табдил ёфтааст. Ҳизбу номзаду гурӯҳҳое ки ҳамеша муҳоҷиронро сабаби нокомиҳои иқтисодӣ ва мушкилоти иҷтимоии Русия медонанд ва ҳам ҳисси миллатгароии шаҳрвандони Русияро ангезиш медиҳанд, ҳоло фаъолона аз ин мавзӯъ дар маъракаи интихоботӣ сӯи истифода мекунанд. Шабакаҳои иҷтимоӣ ё паёмрасонҳо ба василаи ангехтани муҳоҷирон ба ҷони ҳамдигар низ табдил шуданд. Валентина Чупик, як ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон, дар муроҷиаташ ба муҳоҷирон тариқи Ютуб мегӯяд: мушоҳидаҳои мо нишон медиҳад, ки ин наворҳоро ба забони узбекӣ, қирғизӣ, тоҷикӣ аз тарафи шахсоне навиштаву пахш мешаванд, ки забонро дуруст намедонанд, яъне намояндаҳои ин забонҳо нестанд ва ба қавли Валентина Чупик махсус менависанд ва дасиса мекунанд. Яке аз ҳомиёни ҳуқуқи дигари тоҷик, Муҳаммад Собир, ҳамроҳ бо ҳамин хонум Чупик дар ҳамин навори шабакаи иҷтимоӣ дар робита ба ҳамин масъала чунин мегӯяд: Ва одамое ки дар вақти ҷанг ё ин ки дар ҳамон ҷанг хуш бошанд, ҳамвора бихапанд, ҳамашона депорт мекунанд, 40 сола депорт мекунанд. Ҳозир мо то ҷое ки мо маълумот дорем, вақте ки бо ҳамон чечено ҷанг карда буданд бачаҳо, як миқдор, як чанд одам куш буданд дар ҳамин ҷанг, дар як общежит зиндагӣ мекарданд. Баъди ҳамун ҷанг омада аз общежит 50 нафар, зиёда аз 50 нафар шаҳрвандои Тоҷикистонро гирифта бурда депорт карданд. Ҳозир ҳамаи ҳамоно дар спецприёмники Егорск ҳастанд. Аз ҳамонҷа ҳар рӯз моро занг мезананд. Пас роҳи ҳалли ин масъала чи аст, Мирзонабӣ? Ҳомиёни ҳуқуқ чӣ машварат медиҳанд? Бибинед, ҳомиёни ҳуқуқ аз муҳоҷирон даъват мекунанд, ки ба ин дасисаҳо дода нашаванд ва дар Ютубу дигар шабакаҳои иҷтимоӣ лайк нагузоранд, шарҳу тавзеҳ нанависанд. Онҳо маслиҳат медиҳанд, дар сурати пеш омадани чунин масъала ба Маркази мубориза алайҳи тундгароӣ дар Москав муроҷиат кунанд. Валентина Чупик мегӯяд, ҳадафи ин наворҳо ба ҳам шӯронидани муҳоҷирон аст ва эҳтимол ин корро гурӯҳҳои манфиатдор қабл аз интихоботи парлумонӣ дар Русия ҳадафмандона ташкил карданд, то муҳоҷиронро дар чашми ҷомеа як тоифаи бади табаҳкору авбош намоиш диҳанд. Ҳатто кор ба ҷое кашида шудааст, ки бархе аз номзадҳо ба парлумони Русия дар суханронии худ пешниҳоди ихроҷи муҳоҷиронро мекунанд ва кормандони пулис таҳти ин гуна ташвиқҳо бо ҳар баҳона муҳоҷиронро боздошт мекунанд ва дар ҳоли ҳозир танҳо дар боздоштгоҳи Игорски вилояти Москав 44 муҳоҷири тоҷик нигаҳдорӣ мешавад. Онҳо мегӯянд, то 19 сентябр, яъне то рӯзи баргузории интихобот дар Русия, вазъ ҳамин гуна идома мекунад ва аз муҳоҷирон хоста мешавад, ки ба ҳамин дасисаҳо гирифтор нашаванд. Дар гузашта ҳам қабл аз маъракаҳои интихоботӣ дар Русия мавзӯи муҳоҷирон доғ мешуд. Ташаккур, Мирзонабӣ, барои суҳбат. Додгоҳи ноҳияи Кузминки шаҳри Москав бештар аз 30 иштирокчии занозании миёни қирғизҳову тоҷикҳоро дар назди метрои Кузминка ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида буд. Зимнан дар маҷмӯъ рӯзҳои сешанбеву чоршанбе 42 иштирокчии занозании гурӯҳии муҳоҷирон ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида шуданд. Пештар аз ин расонаҳо навиштанд, ки гурӯҳе аз муҳоҷирони Осиёи Марказӣ барои занозанӣ дар назди метрои Кузминкии Москав дар шаби 11 июл бо қарори додгоҳ ҷарима ва аз қаламрави Русия ихроҷ карда мешаванд. Содир Ҷабборов, раис ҷумҳури Қирғизистон, қонун дар бораи ҳимоя аз иттилои бардурӯғро имзо кард. Миёни мардум ин санад чун қонун дар бораи фейкҳо маъруф аст. Гулшат Асилбоева ва Айнура Осмонова, ду вакили парлумон, соли қабл хостори қабули чунин қонун шуда буданд. Он замон ин ташаббус вокуниши пурмавҷи қирғизистониҳоро ба бор овард ва боиси чанд намоишҳои эътирозӣ ҳам шуд. Гузориши телевизиони Настоящее время-ро дар ин бора ҳамкорам Мирзонаби Холиқзод тақдим мекунад. Ин қонун паҳн кардани хабари дурӯғро дар интернет манъ мекунад. Яъне шахсе ки дар шабакаи интернет дар бораи худ маълумоти дурӯғро мушоҳида мекунад, ҳақ пайдо мекунад, ки аз шахси нашр карда маҳв кардани онро талаб кунад. Агар шахс дар давоми 24 соат ин корро накунад, он шабака баста мешавад. Бар замми ин соҳибони сомонаҳо ва корбарони оддӣ ӯҳда доранд, ки дар шабакаҳо номунасаб ва пошти электронии худро нависанд. Яъне аз ин ба баъд корбарони беномунасаби аслӣ ғайриқонунӣ шумурда мешаванд. Фейк ин бад аст, ин дурӯғ аст. Мавзӯи ба истилоҳ қонун дар бораи фейкҳо беш аз як сол боз идома дорад. Дар оғози қонун дар бораи иттилои гиҷкунанда ном дошт. Соли гузашта бо вуҷуди эътирози ҳомиёни ҳуқуқ, журналистон, вакилон барои қабули он рай доданд. Фаъолон ва коршиноси матбуот гуфтанд, ин қонун на бар зидди фейкҳо, балки барои ҳимояи ҳукумат аз интиқоди мардум дар интернет қабул шудааст. Сухани охиринро аз президенти он замон Сооронбой Жээнбеков интизор буданд. Фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ аз ӯ тақозо карда буданд, ки ин лоиҳаро рад кунад. Бо назардошти аҳамияти ҷамъиятии ин масъала ва зарурати танзими пурраи ҳуқуқии ин соҳа пешниҳод мешавад, ки лоиҳаи ин қонун аз ҷумла субъектҳои муносиботи ҳуқуқӣ, механизми иҷрои он, ҷанбаҳои техникӣ, мудирияти ин масъала бо ҷалби намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ, коршиносон ва кормандони идораҳои давлатӣ бознигарӣ шавад. Тақрибан як сол ин қонун фаромӯш шуда буд, аммо дар оғози тобистон вакилон боз ба баррасии он бозгаштанд. Воқеан лоиҳа каме такмил ёфта, номаш иваз шуда буд. 30 июн вакилон лоиҳаро рад карданд ва моҳи пас дубора ба баррасии он бозгаштанд ва тақрибан якдилона аз он ҷонибдорӣ карданд. Ин кор зидди қоидаи кори парлумон сурат гирифт, ки танҳо пас аз ним сол бояд ба баррасии лоиҳаи радшуда бармегашт. Дар рӯзномаи маҷлис ин масъала набуд. Ман компютери худамро хомӯш накардам, ҳамкоронам ба ҷои ман овоз доданд. Бар илова чанд вакили дигар аз ҷумла Айсулу Мамашова изҳор доштанд, ки барои қабул кардани ин қонун президент Содир Ҷабборов дар як мулоқот бо вакилон дар бӯстонсарои давлатӣ пофишорӣ кард. Миробҳои Исфараи Тоҷикистон ва Бодканди Қирғизистон дар мавриди тақсим ва истифодаи обҳои минтақа бо якдигар мувофиқа карданд. Ин созиш дар мулоқот миёни мақомоти обёрии ду ноҳияи ҳамсарҳад ҳафтаи гузашта дар Исфара ба даст омадааст. Рустам Шомирсаидов, сардори идораи беҳдошти замин ва обёрии Исфара, 25 август ба Радиои Озодӣ гуфт, дар мулоқот тартиби истифода аз обро ҳал карданд ва тоҷикҳо аз наҳри қирғизҳо об мегиранд ва онҳо аз наҳру ҷӯйборҳои тоҷикҳо. Мақомоти ҳар ду тараф ҳар сол бар сари тақсими об бо ҳамдигар созиш мебанданд ва ба сурати умум ин созишҳо риоят мешавад. Ва бинандаи арҷманд, ташаккур аз шумо, ки то ин лаҳзаҳо бо мо будед. Барномаи Ахбори Озодӣ инҷо ба поён мерасад. Хабару гузоришҳои дигар дар сомонаи радиои Озодӣ cw.ozodi.org дастрас аст. То мулоқоти баъдӣ, худоҳофиз.